санаи 27 октябр тоҷикистон мизбони чемпионати осиё оид ба муҳорибаҳои омехта мегардад. Федератсияи таҷмаф дар навбати худ кӯшиш намуда истодааст ки 60 нафар беҳтарин варзишгарони тоҷикро ба ин чемпионат омода намояд. Мо бошем таҳти шиори маъмули худ тоҷикистон ба пеш ва анъамин варзишгарони тоҷик барору комёбӣ таманно дорем. машқҳои дастаҷамъонаи ҳайати тими мунтахабро ҳайати шӯрои мураббиён аз намудҳои гӯштин, греплинг, бокс, гӯштини тарзи озод, кикбоксинг, кроссфит ва албатта муҳорибаҳои омехта мегузаронанд. Даста таҳти роҳбарии сармураббӣ Рустам Зияев ба тамринҳо шурӯъ намуда варзишгарони аз 18 то 20 ва ҷамъи 18ро дар ду категорияи вазн ба чемпионати осиё омода месозад. Директори иҷроиявии Федератсияи таҷмаф Хуш Мамадпиров ҷои баргузории чемпионати мазкурро то ҳол муайян накарданд, аммо тахмин меравад ки гуфта метавонам дар кадом маҷмӯа баргузор мешавад, аммо айни ҳол то расман мо тасдиқ имзо накардем. барои ҳамин ба фикри ман гуфтанаш зарурат надорад. ҳамин рӯзҳои наздик мо эълон менамоем. бисёр маҷмӯа хуб аст. чун маҷмӯа хуб аст, пас тахмин меравад ки он қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ бошад. Чемпионати осиё доираи васеи варзишгаронро дар бар гирифта наздики 300 варзишгар аз 30 давлат сабти ном шуданд. Аз ин лиҳоз Федератсияи таҷмаф ба ҳамаи масъалаҳои гузошташуда диққати махсус медиҳад. Федератсия масъалаи фармакология, масъалаи витаминизатсия ҳама тарафа аз ҷониби федератсия таъмин карда шуда истодааст. инчунин масъалаи ҳоли бомо баромадан аз шаҳр берун, яъне ташкил намудани машқҳои дастаҷамъӣ берун аз шаҳрро дида истодаем. масъалаи омодагии ҳама ҷониба рафта истодааст аз ҷониби роҳбари федератсия. тамоми самтҳое ки федератсия кор карда истодаем, самти маркетинг, мураббиён аст, роҳбарият аст, коргарро аст, ҳама сами худро дар ин мусобиқа гузошта истодем. мо мефаҳмем ки ин чиз нахустин бор аст ва мо мехоҳем дар ҷумҳурии худ ба натиҷаи баланд ноил гардем. ба иттилои мураббии муҳорибаҳои омехта Даврон Абдураҳмонов, ҳамаи он варзишгароне ки инҷо мебинед тасодуфӣ ба ҳайати мунтахаб интихоб нашуданд, балки ҳар яке дар таърихи фаъолияти варзишии худ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. бисёре аз онҳо иштирокчиёни чемпионатҳои Аврупо ва ҷаҳонӣ мебошанд. машқҳои дастаҷамӣ мо ҳозир беҳтарин гузашта истодам, чунки бо мураббиёни беҳтарин аз намуди греплинг, аз намуди муҳорибаҳои омехта ва гӯштинги тарзи озод бо беҳтарин устодон ҳамкорӣ карда истодаем. беҳтарин. хуб, шумо дар вазни чанд баромад мекунед? ман дар вазни 65-8 килограмм бояд қувватзорӣ кунам. аллакай рақибони шумо муайян шудаанд оли не? аллакай рақибонамон муайян нестану, лекин муайян аст ки кадом давлатҳо чанд давлат меояд. яъне ки шумо аллакай медонед ки масалан дар вазни тахминан дар вазни вазни шумо киҳо ҳастанд, медонед, ошно ҳастед бо рақибони худ? бо баъзе рақибонам шинос ҳастам ва муҳорибаҳои онҳоро кам нигоҳ мекунам, онҳоро аз худ мекунам ки ҷои нозукиашон меомӯзам, ҷои нозуки рақибонам. хуб, қаблан дар дигар мусобиқаҳои берун аз кишвар ширкат кардаед? бале, дар берун аз кишвар бисёр ширкат варзидам ва таҷрибаи хеле хуб дорам. умедворам ки дар ин мусобиқаи осиё ҷои беҳтарин, ҷои намоён ишғол мекунам. қайд карданд. Ба маврид аст ки дар баробари варзишгарон ҳамчунин ҳайати доварону мураббиён, табибон, менеҷерҳо, директори иҷроиявии федератсия ва дигар нафарони муаззаф ҳамарӯза ба толори 55 ҷим камбат омада ҷараёни омодагии варзишгарони федератсияи таҷмафро таҳти назорати худ қарор медиҳанд. ҳамин гуна масъулият буд ки федератсияи мазкур дар 2 соли фаъолияти пурсамараш таҳти роҳбарии Даврон Ҷураев соҳиби 56 медал гардидааст. 7 медали тиллои варзишгарони тоҷик дар шаҳри Абу-Даби, Амороти Муттаҳидаи Арабро бо ифтихор метавон қайд намуд. ин навбат мизбон ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва бешубҳа интизориҳои федератсияи таҷмаф низ танҳо як мақсадро ифода мекунанд. ҳадаф як чиз, мо мақсади мо гирифтани ҷои аввал.
кӯшиш мекунем танҳо мақсади асосии мо танҳо ҷои аввал гирифтан, чунки мизбони мусобиқа мо ҳастем. мо тамоми кӯшишҳоро мекунем ки сазовори натиҷаи баланд шавем. хуб, шумо айни ҳол метавонед ягон шиоре гуфтан ки барои боз варзишгарон як рӯҳия диҳад, анам шиор тоҷикистон ба пеш. марҳилаҳои омодагӣ ба чемпионати осиё оид ба муҳорибаҳои омехта дар толори варзиши 55 ҷим камбат дар сатҳи хеле олӣ ҷараён дорад. чун мебинед варзишгарон шурӯъ аз 1 сентябр таҳти мураббиёни ботаҷриба ба тамринҳо пардохтанд ва доири агар ана ҳамин толор гӯем ҷое ки варзишгарон инҷо машқу тамрин мекунанд, инҷо чун мебинед октагон барои машқу тамрини варзишгарон омода шудааст, то ин ки варзишгарон чун бори аввал ба октагон медароянд ба саросемагӣ роҳ надиҳанд. хуб, инҷо монитор гузошта шудааст. монитор бошад барои албатта баҳси таҳлили доварон аст, барои таҳлили муҳорибаҳо. хуб, варзишгарон имкон доранд тариқи ана ҳамин монитор рақибони худро омӯзанд. хуб, инҷо таҷҳизоти варзишӣ омода шудааст барои тамринҳои ҷисмонӣ, яъне кроссфит. фарши толор бошад пурра бо татами пӯшонида шудааст, то варзишгарон ҳангоми тамрин осеб набардоранд. агар хуб ба ошонаи дуюм нигарем, онҷо ҷое барои назорати доварон, барои назорати хуб падару модарон ва мухлисону ҳаводорони ин намуди варзиш аст. онҳо бевосита метавонанд аз ошонаи дуюм рафти баргузории муҳориба ва ё тамрини бачаҳоро назорат намоянд. тамринҳои варзишгарони тоҷик ҳамарӯза 2 маротиба таҳти 7 мураббиёни ботаҷриба бароҳ монда шуданд ва мо албатта моҳи октябр шоҳиди ҳунарнамоии беҳтарини варзишгарони тоҷик хоҳем гардид. тахмина Назрихоҷаева, Комрон Комилзода, Ҷаҳонамо.